маърифат саидова сокини 46 солаи ноҳияи ҳисор барои супоридани охирин либосҳои кӯдаконааш вориди бозори кӯҳнафурӯшон гардид. ӯ кӯҳнаҳояшро ба савдогарон месупорад то маблағи ночизе барои пешбурди рӯзгори сангинаш ба даст биёрад. чанд ҳафта шуд ки сахтиҳо ӯро ба ин бозори кӯҳнафурӯшӣ меорад. 2 моҳ пеш фарзанди ман Россия рафт. ай Россия вайра депортатсия карданд. омад хона. мо дигар ягон ҷой шароити коркунӣ надоштем. бисёр азоб кашидем. кӯдакон гӯшна монданд. мо квартира мешитем. баъд ҳама чизои хонаро овардам фурӯхтам дар ҳамин бозор. либосои бачаҳом овардам. вақте ки бача ман фаҳмид ки либосои вайро ман фурӯхтам. ягон ҷо кор наёфтем. бахча фалақ андохт. аслан ӯ ҷиҳозҳоеро худ ба бозор меорад ки тавони бардоштанашро дорад. ашёи дигаре мисли яхдону телевизорро ӯ ин ҷо танҳо тарғиб мекунад то кӯҳнахарон худашон ба манзили зисташ барои харид биёянд. чизе доштам, қолин доштам, диван доштам, чизе доштам, ҳамаро фурӯхтам, пули квартира додестам. ин ози бо ин бачаҳо истодагиан меран холодильники кӯҳнаи чандсолангира ай падар мондагия ҳамро ози меёрам савдо мекунам. маърифат саидова бо ҳамроҳии писару келин ва 2 кӯдаки хурдсол дар як хонаи нимсохт дар деҳаи коммунизми ноҳияи ҳисор ба сар мебаранд. аз сабаби он ки писари ягона аксаран дар пайи ҷустуҷӯи дарёфти ризқу рӯзист, тамоми корубори зиндагӣ ба дӯши ин модар афтидааст. 6 моҳ шид ки ҳамин ҷо гузаштагем. дина сел задак ҳамин хонаро мо 300 сум вай кардагем. иҷора шитагем. ина бо деволаш гаштак. ҳоли бо моро штраф кардиян ки деволмона соз карда метиен. бод ҳавора хутун дидестем ки бисёр безеб шидаян. ҳама ҷора ов задестай. инам хеле шароитам аз бисёр азоб кашидестем. ина бачаҳои майда қатӣ. бонки ҷаҳонӣ мегӯяд маърифат саидова танҳо нафаре нест ки ба хотири пешбурди зиндагӣ ҷиҳози хонаашро ба фурӯш гузоштааст. тибқи як пажӯҳиши ин бонк ки ахиран соли гузашта оғоз гардида ва то ҳанӯз идома дорад, аксари занони тоҷик ба хотири пешбурди зиндагиашон ба фурӯши либосу дигари ашёи хона шурӯъ кардаанд. ҳукумати тоҷикистон чанд сол боз лоиҳаи стратегияи паст кардани сатҳи камбизоатиро рӯи даст гирифтааст. бар асоси ин барнома бо кӯмакҳои ҳукуматҳои маҳаллӣ ва созмонҳои ҷамъиятӣ шумораи камбизоатоне мисли маърифат дар тоҷикистон бояд сол то сол коҳиш ёбад. ҳарчанд маърифат то ҳол ҳеҷ кӯмаке дар чаҳорчӯби ин барнома дастрас накардааст, аммо ба оянда хушбин аст. ӯ умед дорад ки рӯзе вазъи зиндагиаш тағйир меёбад ва ҷои ҷиҳози кӯҳнаи фурӯхтааш ҷиҳози нав харидорӣ мекунад. ба ҳамин ёрдами ҳамсоё камтар зиндагимон пеш рафтеста. рӯзае ки борон ман наметавонам бозор рафта. хайр бо ай худованд умед дорем ягон зиндагӣ пеш мерафтагист. ягон рӯз қирӯзимона медодагист. рӯ ба раҳми худо гаштаестем.